дари Мансурам оҳанӣ будая бо хиёни тахтагия инози пеши якай Мансур омадаи Мансур Нигматов яке аз продюсерҳои машҳуртарини республикаи Тоҷикистон. О гапе гуфта айпонт мерем ай Мансур мепурсем айпонт вай чӣ фикр мекунад? Яъне агар ҷои телефоне ки дар даст шози нами қасе 4 телефон дора дар ҷои вай агар наличи медодан шаё ки вая намехарида Nokia простое мехарид ҳамон пулора дар куҷо сарф мекард. Ниҷа дар лифта ози ба лифт будурем ку лифтшам кор намекунад. Акай Мансури чип надора ку вай кор намекунад 7 истодаам хе. Кор намекунад лифт. О чӣ як ширкати Калон Тоҷикон ҳолидей лифт برای سلامتی پیاده‌روانشون فایده کنه هر بدون فایده باشه برای سلامتی ها کابینت 6 او سلام علیکم چی قدرت کنه منصور امروز ما برات میدونی چی با اومدیم اینا پیش داده روز درباره آیفون گاو زده استیم روبریکا موضوع پرامون آیفون تا آیفون нарх $500 آیفون یعنی اوزی خود میدونی که بسیار آدمو اندروید دارن но орзу мекунанд ки Apple бигиран ҳам хенестай ҳай ҳисоби қимат ҳай ахило намегиранд Apple ам қимат iPhone ваям хичам Android хичам қимат ча дора ки барои не дора у чен Apple намебура яко не хачен Apple чи дад намебура чен Apple хина 11 Pro саршавиш 15 бисёр игравои одамо бозингаро ҳамаш Android доранд ягон кас Apple надора бозингарои бақувват ягон бозингар бақувват нишон дад ки Apple доштаги боша не шояд дошта боша не ки со сравнени рекорд задаги Apple нашоти нарх худ медони ки нарх қимат ай Samsung ай о продажаш не Xiaomi астан зурай нашот продажа Xiaomi нав рекорд задагиай бана короче брат чӣ мешавад чӣ маслиҳат метӣ чӣ меша да 15000 гирифта ба фикри ту что ки пон накунӣ да 15000 стабилни телефон меша гирифта стабилни телефон чӣ телефон дори ози ту ма телефон дута iPhone дорам чӣ iPhone қарди ягане не хайма харидим тамом дига барои кори ман iPhone да туғри мебарам барои ки ина дорум ва чӣ ба пишти Samsung гирифтаистӣ A50 дорум ина A50 дорум Samsung бо дар сумкам G5 дорум премиум дорум сумкам ина сумка G5 дорум Nokia дорум бо чӣ экосистема гузези у як хел мекунад ки дост ида метия дост ижда наметия гуфтесам ки ҳар як бренд ҳар як Android ай Huawei Android а Хуавей Android о а бигар дами Apple як худаш дора ишка дигамон бренд Apple надора просто их аста агар техническое гирем хаст допустим железо меган хаст программное обеспечение Apple чиш назад ки стабильное басад айсаби ки программное обеспечение под железо навистагия стабильность дора ранги допустим Android за сарени намерава вирус амагаб намерава не хаку вирус като инам натури гуфти ки худат ки ҳами тамошо мекунӣ ами iPhone ҳамият додӣ iPhone дар реклама намебурояд та реклама ин поён мекунӣ ай Google ай любочан боло винг шиносшавӣ пиносшавӣ ҳамият додӣ чӣ қам мебинад ами Apple да чиза намебинад Стив Джобс говорил нам статья ки когда тот человек, который покупает iPhone, по факту мы решаем за него. Когда я покупаю iPhone, я не думаю, что мне нужно зайти, я просто беру и делаю. То есть для меня уже все решено. О, ана ки ту чӣ уже ту гап обратно мегирӣ ки да 2050 нагира хубш iPhone 7 бигира 3000 шаyd реклама бурон меги болош меги махкамш мера ҳаго вақти намерафта баъд ки шиниш дад кини як 15 вақта гира занг зада натунай ма медани омад боло мекин ура меша маҳкам кардан дажи ин реклама меша маҳкам кардан ма программа скачат кардан ма кар магдакомам кардан короче по-любому Apple номер 1 Samsung номер 2 дамак дар шахсачистама одаме ки пул дора 15 та Apple гира одаме ки надора Samsung гира у сензатсия шамна корди зиндаги шабина барои кор ҳазор раҳмат раҳмат акаҷон ки моро қабул кардӣ ака майли акай Мансур як ҷон ташаккур ака салому алейкум бо ман бо ҳами Шерхан бо ҳами канали Шерхан про шаволи нашида насиб боша мешава ози дарбораи видеои нав дарбораи фонт ва фронт яъне дар бораи iPhone
гап намезанем дар бораи iPhone гап мезанем. Чӣ фикр карде? Уже фикр кардесте iPhone чӣ боша? iPhone ҳамин телефонҳое ки бисёриҳо мегиранд ку буҷетшон намераса, но все равно маҷбур мекунанд iPhone мегиранд ва ҳама чизҳои ҳамин телефона истифода намебаранд. И бисёриҳо фикр мекунанд ки ин чизи даркорие, но на самом деле ихе нестай. Ман ҳозир мефаҳмонам ки чӣ ба ихе нестай. Ман барои чӣ ҳамин рубрикаро iPhone номондам. Баъде ки iPhone уже дар Тоҷикистон ба фурӯш буромад, бисёр пользователои iPhone уже сар кардан харидани телефона. Ман як дар сари ман идеяи нағз, яъне фикри необычный дар сари ман зад. И баъди буромадани ҳамин телефон iPhone 11 Pro пашти ҳама гирифтан, уже харидорӣ кардани ҳамин телефона сар кардан. Дар US бошад официальный сайтиш iPhone 11 Pro Max $1099 и 11 простой примерно $999. Примерно сумми моқати $9900 сомони ба сумми яъне модели калониш 11 Pro Max мешава $10999 сомон. Не ким дар Тоҷикистон, к сожалению, ин нарх нест, барои ки мо дуртарем ку аю давлатҳо. И барои ҳамин дамода составит кард нархш примерно 14000. Средни зарплатаи яксолаи шаҳрванди Тоҷикистон. Ва аз ҳамин сабаб мо таҳлил кардем, примерно буровардем нарха 15000, допустим, и калон гигабайт поёнаш. И гуфтем ки биёй ҳамира кӯшиш кунем ки да чизо биёй кӯшиш кунем ки ҳамира каммасрафона расход кунем 15000 сомон. Яъне мо чӣ метонистем да 15000 сомон iPhone нахарему, ҳами чизора харем. Дилу дил дод республикаи ман. ин хелам раҳ ҳастай, хелам раҳ ҳастай. Кудам раҳ интихоб кунем ку буромада меша ё ки мелешпем. умуман дар 15000 сомон шумо инами шумо метонисте як дона Opel Astra-J бигире. Ки продуктаи 2 солатона ина дар дасти ман. Ё ки 7 соли дига дар донишгоҳи Славянский, яъне Славянии Ҷумҳурии Тоҷикистон дарс хонда и дипломи ӯро бигирен. 7 сол. Ё ин ки 15 та парранги обувои ман мехарӣ, ё 36 та гуфти ака оператор среднестатический гуфтаистай, среднестатический 36 та парро ина хеле обуво мегирӣ. ин ҳаминҷа да будам. ё ки 58 бор ресторан равӣ, қатъи рафиқтон, ҷуратон, ӯ жинои навз кунӣ биёӣ. И 240 бори дига шумо метавонед бидроен кафе, бургер, хот-дог, ҳархе чун чизое ки ҳаста ку кирм ромадаге бидроен бихарен. аму 240 тара бургерҳои ҳархела ҳастай, бихӯрен на здоровья. И 660 та дига нами хеле бургерҳои мощни восточни ки Black Star да мехӯрде ку як хело тон, ба бинум ягон чанд фоизо тон мехӯрдем, ман лично нахӯрдам. 660 та пули бургер мешава ки шумо ҳам бургера на вес 36 месяц истифода бареда, допустим. И бо як чизи муҳим, 1500 дига себи кабуд, себи сирх 1500 дона. Дар охир 3500 дона лимон, набине лимон ина. диде лимонро ҳама рех лимоно 7500 барои Тоҷикистонда беҳтарин лимоно. Барои вай iPhone не. Я хело да iPhone, я хело да iPhone так шо ты худут выбирать мекунӣ. Ҳама да барори кор, ҳама да хонангиҳои шумо да ҳама да бародару апо хоҳаро ҳаматон да барори кор. Рози қариб оператормон ба пӯш бирава, неким кӯшиш кардааст ки вайша позитивша, яъне мотиватсияша ай даст натия, и кӯшиш кардааст ки фақат ба куҷо ба пеш барори кор барои ҳама.